23 августи соли равон дар донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино бо ташаббуси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба таҷлили ҷашни 30 солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиши собиқадорони соҳаи кор бо ҷавонон таҳти унвони ҷавонон идомадиҳандаи ҳадафҳои ояндасоз баргузор гардид. дар ҳамоиши мазкур собиқадорони соҳаи кор бо ҷавонон ва ҷавонони касбу кори гуногун иштирок намуданд. дар оғози ҳамоиш Раҳмонзода Абдулло, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамаи иштирокчиёнро ба муносибати 30 солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон табрик намуда таъкид кард, ки ҷавонони даврони истиқлол хуштолеанд, зеро имрӯз барои онҳо шароитҳои хуб муҳайё шудааст. пас ҷавонони ба ору номуси моро зарур аст, ки фақат аз пайи илму дониш шуда барои боз ҳам беҳтару зебо гардонидани ватани маҳбубамон саҳмгузор бошанд, кӯшиш кунанд ҳамаи он дастовардҳое ки давоми 30 соли истиқлол дар кишвар бо ташаббусҳои бевоситаи асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама ҷанбаҳои ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва иҷтимоии ҷомеаи муосири кишвар назаррас ва ба мо ноил гардидаанд, доимо устувор ва мисли гавараки чашм нигоҳ доранд. номбурда зимни суханронӣ илова намуд, ки яке аз дастовардҳои муҳими даврони мазкур барқарор намудани сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, таъмини волоияти қонун, рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ, таҳкими худшиносиву худогоҳӣ, болоравии ҳисси ватандорӣ ва фарогирандаи дигар ҷанбаҳои ҳаёти ҳар яки мо шаҳрвандони тоҷик мебошад. имрӯз мо мегӯем, ки кишвари мо Тоҷикистон ном дорад, Тоҷикистон ки соҳиби истиқлол аст ва мо ҳадафу мақсад дорем давлатдории миллӣ, сир ба манфиатҳои мардуми тоҷик ва миллати тоҷик